برای همین بینندگان محترم همه خیلی کسالی هایی که هستن که اینا اگر در ارگانیسم شما موند این نه فقط همین جوری نیست نمی شود بلکه دیگر ارگان ها به هم همین میگذرد. دولت ما همین در جمهوری تاجیکستان و بشه سریدنی آسیا و آسیای میانه ده همه خیلی قانون هسته که هر خیلی اما اینفکسیون نگذاره گفته پیش از نکاح کردن همین آنالیز رو ابزیت نمیسپرن. البته این زور است. Assalomu alaykum binoandagon muhtaram. Ba shuma diplomirованный врач-уролог, андролог, хирург, уролог, врач ультразвуковой диагностики Эркинjon Юлдашев аз шаҳри Москва. Бинандагони муҳтарам, мо дар бораи касалиҳое ки дар вақти ҳамхӯбагида мегузарад дар бораи ҳамин суҳбат кардем. У дафъа у видеоҳо дода ба ин видеоҳода гуфтам ки бо касале ки ҳастай дар бораи ҳамин инфексия ба чишмаш гузаштагӣ беморе ки 26 сола ба мо муроҷиат кард, гуфтааст ки аз чашмам гуноҳ буромадааст. Ма гуфтем чӣ хел гуноҳ? ва албатта бемора мо якум мефаҳмем, мепурсонем медицинский анамнез мега, ҳамин история болезни менависад, яъне анамнез болезни мега. ҳамин анамнез болезнида мо мепурсем кай ҳамхӯбагӣ шудаги чизе ҳаста, дигар проблемаш, яъне чӣ хел шикоятиш ҳаста, дуруниш ҳамаша мефаҳмем. ва ин бемордам пурсидем ки ҳамхӯбагӣ дигар қати дигар арӯси қати будагӣ ва гуфта ки 2 ҳафта пеши дигар арӯс рафтаг будам ба уҷа ҳамхӯбагӣ кардам. баъди ҳавай ай узи мардонагӣ баъди 1 ҳафта узи мардонагӣ гуноҳ биромад, сӯхта кардааст. баъди ҳафта ай чишмам сар кард, хиёл кардааст ки ай чишмаш гузаштагӣ, ин ай мардона дуромада ай чишмаш гузаштагӣ, яъне ҳамин буромадааст. барои ин бемор тарсидагӣ ва пеши офталмолог рафтагӣ. Офталмолог уро охи надидагӣ ва кор надорад ки барои узи мардонагиш ва чишмаша дидагӣ ва албатта уро табобат кардагӣ, лекин нафаҳмидагӣ ки ин гонорея аст. ва гонорея дар чишм ҳам хеле мешавад. ман аз шумо ҳамин бемор худаш полностью нишон наметем. бемора сураташа нишон метем ки именно чишмоша, ҳамин чишмоша ҳам хеле инфексия гуноҳ буромадагӣ. мана дидистин чӣ хел гуноҳ, ҳам хеле гуноҳ буромадагӣ бемор ҳамин чишм ҳам узи мардонагида ҳам чишмошда ҳам хеле ҳаста. дидистин, яъне ин проблемаи калон аст беморда ва блинарея касали пайдо шудагӣ. блинарея кайки ва ин беморда ҳамин вақти хамхӯбагида гуноҳи гузаштагӣ ба узи мардонагӣ аз узи кайки пешоб мекунад, дасташ қати қапидагӣ, ҳамин дасташ қати ба чишмоша хоридагӣ чӣ кардагӣ ба чишмоша ба гузаштагӣ ва беморда ҳамин хеле бо якта антибиотик қатира табобат карда мешавад ва алҳамдулилла бемор соз шуд, назмани яъне инфексия гузашт. барои ҳамин ҳама хеле проблема якта гонорея ила чандта асорат дорад. барои ҳамин ин асорат нашавад гӯед худатон ира даш ҳамин пеши офталмологам рафтагӣ табобат нашудагӣ, барое ки якум бояд пеши уролог мерафт, нормально уролог медид ҳамира ёки венеролог ира табобат мекард. ва ҳамин ҷояда боз савол пайдо мешавад, ира ки табобат бояд кунад, уролог ёки венеролог? ҳамин таққос кунем, уролог нафақат ҳамин инфексияҳое ки вақти хамхӯбагӣ табобат мекунад, балки асоратиш ҳам табобат мекунад. барки асоратиш беззуриётӣ, простатит, тухмда ҳамин орхоэпидидимит, касалиҳое ки визикулит ҳамин мебирад, уролог давом табобат мекунад. дар роҳи пешоб чизе ки ҳаст уна венеролог мекунад. ина барои ҳамин якум аз якум агар метавонед шумо асорат натиҳад, венеролог ба муроҷиат кунед, ёки уролог боша спокойно уролог ба якум первичный осмотр муроҷиат кунед мешавад. барои ҳамин бинандагони муҳтарам, ҳама хеле касалиҳое ки ҳастанд ки ино агар дар организми шумо монад, ин на фақат ҳамин ҷояда нест намешавад, балки дигар органҳо ба ҳам ҳамин мегузарад. барои ҳамин ира вақташ табобат кардан дар кунед ва туғри аниқ кардан дар кунед. ҳамин ПЦР диагностика ба фаҳмидем ки на самом деле ай чишмашам ай ҳамон гуноҳ гирифтем ва ҳамин хеле инфексия буромад ва уро табобат кардем, алҳамдулилла соз шуд. пешгирӣ чӣ аст? пешгирӣ мо мегӯем ки ҳар хел арӯсоқати ҳамхӯбагӣ накунед, туда накунед. барои ҳамин агар оиладор надоштаг бошед, оила гирен. барое ки ман ҳозир дар давлате ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам хеле қонун аст, мо ин қонунро поддержка мекунем. зурай давлат уж мефаҳмад ки мутасаддиҳое ки мо дар министерство ҳама ки ин пеш аз зан гирифтан, никоҳ кардан, ҳамин ВИЧ, гепатит Б, гепатит С, ҳамин касалиҳо ба обязательно проверка мекунад.
набоша никоҳ намекунад. Ин чизи қонуни зур барое ки ин хеле агар ягон ВИЧ касали спид доштагӣ боша чӣ хел вай як духтари дигар каса хеле чӣ мекунад хонаша вайрон мекунад вай ба гузаштагӣ бошад ваям бояд ВИЧ инфитсирован мешавад. Барои ҳамин давлати мо ҳамин дар ҷумҳурии Тоҷикистон вообще Средняя Азияда Осиёи Миёнада ҳамин хеле қонун аста ки ҳар хел аммо инфексия нагузарад гуфта пеш аз никоҳ кардан ҳамин анализҳоро обязательно месупоранд. Албатта ин зур аст ва ҳамин пешгирии ҳамин чизае ки бисёро баъд ҳамин ҳамон вақта мефаҳманд. Барои ҳамин мо мегӯяд ки дар инҷо мо дар Москва кор мекунем, мега шумо дар дуруни Тоҷико мега ҳамин хел инфексия ВИЧ бисёрае. Ман мегӯям ки шумо чанд солда як солда чанд бор инфексия ба месупоред? Мега мо намесупорем. Тоҷикои мо патент супориданда ВИЧ ба месупорад, гепатит бани ВИЧ, сифилис ба месупорад. Барои ҳамин инода аниқ меша. Просто иҷода нестае ки ҳамин касалиҳое ки аниқ накардан ҳастанд, яъне ура проверка накардаги обследование накардаги. Агар мо ҳама одама обследование кунем иҷода бисёртар мешавад мумкин. Барои ҳамин иҷода просто обследование кардан даркор аст ки як ҳолатое ки ҳаст скрити тишин ба ҷое ки зиндагӣ мекунад ба одамо хайрон мешавад ки аз куҷо манда хеле инфексия пайдо шудааст, аз куҷо манда безурияте, аз куҷо манда умузи мардонагӣ сахт намехезад, импотент шудам. Барои ҳамин ин ҳолатҳо нашавад гӯед. Албатта ина вақташ ҳамин чиз гузашт. Агар ҳаракат кунӣ якум ҳамин нагузара. Агар чизе ки гузашт ҳамин чиза табобат кунед ва табобата профессионалне кардан даркор аст. Ира дар назди доктор ҳар хел аптекачиҳое ки дӯстое ки дар интернет нест. Ура якум анализ гирифтан даркор, ба аниқ кардан даркор. Бинандагони муҳтарам, ҳамин видео ба шумо маъқул шудагӣ бошад, лайк монед, комментария нависед ва бисёр дигарро қатъи поделиться кунед. Агар лайк бисёр монед, ман дар бораи ин дигар дафъа видеоҳое ки мекунам дар бораи ки мардак пеши арӯсни дигар кас рафтагӣ ва чӣ хел шудагӣ дар бораи ҳамин агар бисёр лайк гирад ҳамин видеоро ва дигарро қатъи поделиться кунед, ман обязательно бораи ҳамин ба шумо суҳбат мекунем, нақл карда метиҳам. Саломат бошед.